ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба канали Clip Pro ва ногузар намонад бародарои азиз лайк, подписатся ва поделиться-ро ҳатман метонем. хеле ки мебинем дар акс Фатҳиддин яъне Федя ду канал дорад ва ҳаматарафа лайф, яъне якумаш аз бародараш ва дуюмаш ҳаматарафа аз бародараш. ва хеле ки шумо мебинем бародарои азиз дар акс бо ҷилло яъне ки Ҳасанов ва Фатҳиддин акс гирифтаанд ва дар ин акс дар инстаграм гуфтааст Фатҳиддин ки худоҷон меҳри дӯстиву бародариро дар байни мардуми мусалмон зиёд гардон ва мо ҳам дуо мекунем ки ҳамин хел шавад ва худованд меҳри дӯстиву бародариро дар байни кулли мусалмонон зиёд гардонад. ва бародарои азиз, яке аз беҳтарин сурудҳои Фатҳиддин ин Мадинаҷони мани ва ҳамаи мо интизор ҳастем ки роликҳои нави Фатҳиддин бародар барояду мо тамошо кунем. боқӣ сарбаланду обод бошед ва бародарои азиз ҳатман лайк, подписатсияро кунед.